ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созакен, тенҷакен, кору боротон хубай. Хуш омадем ба канали Сауду Теҷе. Ҳама каса хурду калон. Мондаҳои моҳи шарифи Рамазон, Сауду Теҷе омад ба майдон. Имрӯз пага идай, як салафанира бигирене хона биёетон. бардуи азиз, имрӯз 8 апрели соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомонӣ. дар имрӯза видео Opel Sedan астай, Chevrolet Cruze астай дар Москва, хонаҳои заминӣ астай дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, хонаи заминӣ астай дар ноҳияи Восе, хонаи заминӣ астай дар шаҳри Анакулоб, хонаи заминӣ астай дар ноҳияи Вахш ва дигар ҷоҳо. квартира аз он астай дар шаҳри Душанбе ва ғайра. ҳазиқи видео ҳамия ки як хонаи заминия 120 000 сомониш мега. бардори ғарибан шумо метавонед ки як хонаи заминира 1 миллион 11 000 рублда бихарен. хулоса бардори азиз, ин видео зури бадай барои пешравии мо як дона лайки бепала баҷохен. анака мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардори азиз, компанияке баха компанияке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московския област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародарода удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соҳ саломат бурда меёранд. бардори азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. и яка пастаян ҳами кор дай мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанен сразу ответон мета. бисёр инсони хубай бародар ай. ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. ай ҳама да компания арзон бардори азиз 8000 рубл. агар ай номи канали Сауду Теҷе гап занем ба шумо арзон мекунад. ине бародароро нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. такси граница инам бо соҳ самомад рафта инҷа варидо ҳама садфуза дар номеро ки ҳамҷа мебирояд тамос бигире мебараду соҳ самомад меёраду. овозо созай овозо Сауду Теҷе баромада сар мекунад чӣ хеле ки киноро тамошо мекунӣ ба қизиқ ҳам хел тамошо кун. бардури азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, пешина номаш Калхозобод, ҷамоати узун, деҳаи Каримакс. 4 сотиқ заминаи 5 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. бардури азиз, ремонти хонаҳо бардури азиз дарину берун ремонти замонавӣ кардагӣ чӣ хеле ки дар сурат мебинен. масъалаи обсвеч ҳастай, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. ошхона, баня дарунӣ ва берунӣ дошта. бардури азиз, ҳоҷатхонарам дорад. хай мисол бо занг зада маълумоти бештара мегирен. нархаш 330 000 сомонӣ гуфта бугӯ. 330 000 сомон бардуи азиз, ба пули русӣ ҳисобкитобаш кардем 2 миллион 777 000 рубл мешидай. номерои бологиш Мегафон Лайф дора, номерои поёнгиш WhatsApp дора. бардуи азиз, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, пешина номаш Калхозобод. маълумотша дар бар экран нависагем. бардуи азиз, занг зада маслиҳат кунем. анами мошина мегирӣ ва игардак хонаи хуштоманат мерай. бардури азиз, нигаҳ кунем бо багаж дора, ягон дастархон та мемонӣ. бардури азиз, Opel Sedan ай. соли баромадаш 1997 сол ай. солҳои навш ай 1997 сол. сӯзишвориш газ бензин кор мекунад. бардури азиз, газ бензин кор мекунад. объёми мотораш 1.6 литр ай. коробкаш механика. баллонош 80% ҳастай. хадавоиш соз ай гуфтагӣ ай. ҳуҷҷатош бардури азиз 2 моҳи дига ҳуҷҷат дора. гӯш кесен 2 моҳ ҳуҷҷат дора. баллонош 80%. бардури азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қирғанда будай. нархаш 32 000 сомонӣ гуфта бугӯ. беҳад нархи арзон айне ки нархҳоро интересоват кунем. бардури азиз, ҳамин бародар мошинша арзон гуфтесай 32 000 сомон, ба пули русӣ 270 000 рубл мешидай. номерош WhatsApp ҳам дора.
И қава баромад ки сам лайк ҳаҷиқиде ё хишеринар эзинда бошам лайк ҳабиҷиқ подписатсаки видеои ма ке ки ма видео кардам туда мерава. Бардури азизи хонаи фасони хушои десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чаманзор, қитъаи 6 назди Балниса. 8 сотиқ заминаи 3 дар хонаи тайёр дора, 3 дар хонаи ним тайёр дора бардури азиз. гӯш кесен 8 сотиқ замин 3 дар хонаи тайёр, 3 дар хонаи ним тайёр, 4 хонаи дигара падушкаш рехтагияй. Масъалаи ов суич мега ҳастаи ҳуҷҷатош 100% бания ҳоҷатхона дора, 3 тарафи хона маҳкам кардагӣ, нархи хонара бардури азиз 220 000 сомонӣ мега. касе харидор бошем бо савдо мешида, яъне ки бо арзон мешава. чӣ хеле ки гуфтам хона дар шаҳри Кӯлоб, хай бо мисол маълумотша дар бари экран нависагиам 220 000 сомонӣ ва пули русӣ 1 855 000 рубл мешидай. ина номраи телефонош ҳаст бардури азиз, занг бизанед, хонаи арзонаи шаҳри Кӯлоб бихарен. бардури аз агар шумо реклама дошта бошен замин хона квартира, инами номерои ма скриншот кинен, дар WhatsApp шурӯъ кинен. бардури ази ҳамин рақамода дар WhatsApp рӯй кинен, замин хона квартира чизе ки барои фурӯш дошта бошен, мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаи зуруш мекунем. ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میآمده. хаста набошен, лайкҳоро биҷиқен, ана подписатсия кинед, видеои ма шумо да мерава. бадруи азиз, дӯстони азиз, ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Восе, кӯчаи Вализода. гӯш кесен, ноҳияи Восе, кӯчаи Вализода. 4 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонти хонаҳо миёнае. бардури азиз, бания дар дарунаш будай. светш ҳастай, овуш мега ҳамин пишти хонадай. бардури азиз, светш ҳастай, овуш пишти хонадай. мақсад ке ки хонара харди, овуша мегзаронӣ, овуш пишти хонадай. чӣ хеле ки гуфтам, ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. нархи хона бардури азиз 120 000 сомонӣ. 120 000 сомон ба пули русӣ 1 11 000 рубл мешидай. номерои поёнгиш бардури азиз WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кинен. бардури азиз, касе ки дар Москваем бо диққат гӯш кинен. худованд нигаҳбон томоша. бардури азиз, мардуми ғариб, ина бардури азиз срочна фурӯшӣ, срочна шевролети фурӯшӣ, соли баромадаш 2011, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.8, коробка механика. бардури азиз, ҳуҷҷатош мега 100%, баллонош навай, хадавои созай. срочни бардури азиз бояд бифурӯшаша. мошин қарор дорад дар Москва, Московский област, яъне ки бардури азиз Сергей Посад гуфтагиай. ана адрес Москва, Московский област, Сергей Посад. нарша гуфтагия ки 700 000 рубл бугу. 700 000 рубл бардури азиз, ба суми тоҷикӣ ҳисоби китобиш кардем, 83 000 сомон мешава ва ба пули русӣ 700 000 рублш гуфтаг бугу ака. номерои телефонош WhatsApp дора, занг бизанед, қатъи ака маслиҳат кинем. бардури азиз, срочни фурӯшии ҳамин мошин.
дар видеоҳои пешина бисёри бародаро гуфтабуданд ки аз ноҳияи вахш хона мон. Ина бародари азиз агар подписатсия кардагӣ бошен видеои ма шумо да мерава. Ина марҳамат гӯш кунен. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи вахш, савхози вахш, тарафи дачаҳо. Як бор дига повтор мекунам. Хона дар ноҳияи вахш, савхози вахш, тарафи дачаҳо. 10 сотиқ заминаи 4 дархона ба як калидорш кардагӣ. Бародари азиз ҳамагӣ 4 дархона дошта боша, 3 дархонаш мега ремонт дора, як дархонаи дигаша шкатур паталокош задагиай. Ана ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. Ошхона, анҷомхона, ҳоҷатхона доштаи. Гирди хона 3 тарафш маҳкам кардагӣ. Нархеш 200 000 сомонӣ гуфтагӯ. 200 000 сомон. Ва пули русӣ 1 миллион 686 000 рубл мешидай. Номерои телефонаш бародари азиз номерои расияшай имо ватсап дора. Занг бизанед, хонаи арзона аз ноҳияи вахш бихарен. нархи зурайнекӣ. Бачаёчавхия компоти очаги равзаки ба фикрам ховуд бурдесай. Мегзарем ба як квартираи беҳтарин. Бардури азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. Як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад 32 квадратни метр бидай. Доми навастройка квартира ремонт доштаи. Соҳиби квартира маълумот додааги ки хона ремонти нав кардагӣ, фақат медроя зиндагӣ мекунӣ. Шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи Гранзавод, поёни бозори Корвон. Касе харидор бошен, муомилаи хуб мешава. Ва бардури азиз нархеш 240 000 сомонӣ. 240 000 сомонӣ. Ба пули русӣ 2 миллион 23 000 рубл мешидай. Бардури азиз фақат харидорои аниқ занг бизанен, муомилаи хуб мешава. Числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақтар боша занг бизанем бардури азиз. ханам хеле бачаёча, хеле хонаҳои арзона гап задем бардури азиз, хеле чахчах кардем. бовар ки нархҳои хонаҳоро ҳам гуфтем ва камкам чахчахам кардем ки шумо мисол бардури азиз бисёр дар кор омадагӣ монда иштагӣ чи хеле ҳами чахчахҳои мо камеам боша ҳаловат бароинда бардури азиз. Сауду теҷе дар ютуб яктаҳай, хеле чахчах, хеле реклама камай бовар кунен. ва бардури азиз барои ҳамун ягон кас реклама дошта бошен замин, хона, квартира, форатон ки результат бита, ами мисол вақте ки реклама мекунанд зангтон бизана, форатон ки результат бита. Инами рақамо да бардури азиз хона дорен, замин дорен, мошин дорен, чизе ки барои фурӯш дошта бошен, дар номерои ватсап ма роӣ кунен ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. ва ҳамаш майла касе то охири видеоро тамошо карден, дар комментари рақами 5 бинависен. Ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ва форатон ки видеои майра якми шида тамошо кунем бардури азиз, ам подписатсия кунем, видеои ма шумо да мерава. Ам подписатсия раҷа зангулачара болохи дамоне, ки ки ма видео кардам шумо да мерава. ҳаматонда барори кор. салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. бародарои худоҷон мусалмон, аллоҳ баракатонта. мо ба амри тағдир худованд мо дӯстои худо ба мо насиб гардонида. айрӯи худо ин якеш фарзанди худам, дигаш фарзанди раҳмати хоҳарам. аз замин лиёз бародаро ай дастон бия, худованд хайртон та. имконият боша ба мо дасти мадад дароз кунед. иншааллоҳ баракати илоҳӣ насибтон мегарда. барои ҳамон бародаро боша имкониятотон кӯмаки хос аз барои худо ба мо кунед. барои ҳамин боша ин чизе ки ай дастон ай дилтон мебароя ҳамун хайра ба мо кунед. иншааллоҳ худованд аҷрашон ба шумо ҳам насиб мегардона, ки мо дар як моҳ барои як албумин, барои ҳамин бача ки навоз дидестен, мо барои албумин ном доруа 1,5 сомон, ки сета ҳар мо мерезем, мо сарф дорем. барои як хонаи алоҳидае ки мо сохтестем ва мо чизе ки имконият дорем, ки мо 50% ҳамон хонаро сохтагием, дасти мададтонро дароз кунем.
бародаро агар имкониятотон боша набошам не худованд баракаттонта ҳаҷртонта амин бигӯ тоҷон худо ҳамаша баракат аллоҳу акбар молодес дорем бародаро илтимос моро дуруст дарк кунен имконияти хайр надорем фақат дуогӯ бошен дар ҳаққи ҳамин фарзандои ман иншоалло баракатон зиёда мегарда аллоҳ ҳаҷрша шумо да мерасонад иншоалло. Тимо мебошад рақамои картаи мо 97 62 4 73 19 63 53 я борига бародаро такрор мекунам 97 62 00 00 73 19 63 53 бародаро ба фамилияи Садуев Диловар рақами телефони 987 10 05 62 пайваст шудагӣ кадоме хайр мекунӣ алло баракат гуфта кадоме ки хайр намекунӣ фақат дуогӯ бошӣ бародар алло баракаттон. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.